рӯзҳои 12 ва 13 март дар маҷмӯаи қасри тенниси шаҳри душанбе чемпионати тоҷикистон оид ба ҷудо доир гардид. дар ин мусобиқа ҷумҳуриявии ҷудокорон аз рӯи 7 вазн миёни ҳам рақобат намуданд. дар рӯзи аввал дар мавриди ғолибони вазнҳои 60, 66 ва то 73 килограмм бароятон маълумот дода будем. дар рӯзи дуюми мусобиқа бошад ҷудокорон аз рӯи 4 вазни боқимонда вориди татамӣ шуданд. дар вазни то 81 килограмм ду рақиби ашадии ду ҷудокори бо маҳорати меҳан Муҳаммад Абдуҷалилов ва Шодмон Ризоев, ки дар мусобиқоти байналмилалӣ низ даст ба гиребон шуданд, ба рақобати финалӣ роҳ ёфтанд. дар ин рақобат Муҳаммад Абдуҷалилов пирӯзии комилро ба даст овард ва Шодмон бошад ноиб қаҳрамон гардид. ҳамчунин медалҳои биринҷиро Эраҷ Абдуллоев аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Ҳайдар Саидкабирзода аз Душанбе соҳиб шуданд. дар вазни то 90 килограмм ду нишони ифтихориро ҷудокорони шаҳру навоҳии Тобеи Марказ ба даст оварданд. Ҳақназар Назаров дар рақобат барои медали тилло Кароматулло Ҳакимовро аз дастаи Душанбе мағлуб намуд. рақобати ин ду ҷудокор хеле тӯлонӣ гардид ва дар вақти изофашуда имтиёзи тиллоиро Ҳақназар Назаров ба даст овард. Хусрав Аламов аз шаҳру навоҳии Тобеи Марказ ва Суннатулло Лоиқов аз Душанбе як медалҳои биринҷиро дар ин вазн ба даст оварданд. имрӯз то вохӯриҳои финалӣ чизе ки ман мехостам шуд. дар бозиҳои финалӣ мо бо худ мақсад доштем, бояд мақсади худро амалӣ мекардем, аммо дар охир яъне ки усули куштингирӣ мо камтар дигар шуд ва сабаби бохти мо шуд. барои ислоҳи камбудиҳо мо бо мураббиёни худ аз сари нав наворо тамошо карда ва пайи ислоҳ мешавем. дар вазни то 100 килограмм рақобат хеле шадид буд. муддаёни нишонҳои ифтихории мусобиқа хеле зиёд буданд. қайд бояд намуд ки ҳамаи нишонҳои ифтихории ин вазнро намояндагони шаҳри Душанбе моли худ намуданд. ба рақобати финалӣ Мансур Раҳмон ва Исроил Раҳимов роҳ ёфтанд. дар ин рақобати шадид Мансур Раҳмон ибтидо бо як партоби бениҳоят зебо вазари кор кард, вале дар дақиқаи охир Исроил низ вазари ба даст овард ва рақобат то ба дақиқаҳои изофагӣ кашида шуд ва ғолиби ин рақобатро Шидо ҳимоя намуданд. Исроил дар дақиқаи аввали замшуда Шидои сеюми худро барои камкорӣ соҳиб шуд ва ғолиб Мансур Раҳмон гардид. Абубакри Акобир ва Эмомризо Анварзода нишонҳои биринҷии ин вазнро ба гардан овехтанд. ва дар ниҳоят дар вазни изофаи 100 килограмм Темур Раҳимови Дастон бар ҳама рақибонаш зафар ёфта, ин маротиба ҳам медали тиллои чемпионати кишварро ба гардан овехт. Темур Раҳимов дар рақобати финалӣ Одил Сафаровро дар дақиқаҳои изофа кардашуда сарафканда намуд. ду медали биринҷиро Иброҳим Элмуродов ва Суҳробҷон Маҳмадалиев ба даст оварданд. ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи мазкур 180 ҷудокор аз сартосари кишвар аз рӯи 7 вазн миёни ҳамқувва озмоӣ карданд. натиҷаҳои ин мусобиқа дар радабандии ҷумҳуриявӣ таъсир гузошта, ҷудокорон барои ҷои якум 1000 имтиёз, барои ҷои дуюм 700 имтиёз ва барои ҷои сеюм 500 имтиёз дарёфт мекунанд. рақобатҳо тибқи қоидаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо доир гардид ва бештари медалҳоро намояндагони шаҳри Душанбе ба даст оварданд. ман бори аввал дар чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо байни калонсолон қаҳрамон шудам ва мусобиқа бениҳоят дар сатҳи баланд баргузор гардид ва дидед ки ҳама беҳтаринҳо ғолиб гаштанд. бояд ба машқҳои дастаҷамӣ ки дар дигар давлатҳо баргузор мегардад, бояд ман дар он ҷо рафта иштирок кунам, бо дигар варзишгарони берун аз кишвар қувозмоии худро бисёртар карда, таҷрибаи худро ғанӣ гардонда дар мусобиқаҳои Гранд-слам, бозиҳои Осиё, қаҳрамонии ҷаҳон медали тиллоро ба даст биёрам.